салом алейкум, духтурони муҳтарам ва мардуми Тоҷикистон. Ман Ҳаким Каримов Назрулло ҳастам. Ман 11 сол шуд бо бемории ҳамин воспалении мардонаву баъдтар занона сару кор дорам. Гӯем кори илмӣ бурдам, худам касали рак шудам, инвалид шудам. Ман чӣ гуфтанӣ? Ҳозир ҳамин касал ин вируса, ин микроба, ин ҳозир ҳама мардаку 90%, 99% ҳамин бемориро дорад, ҳамчунин заношон ҳам ҳамин касал, барои ки ин гузаранда, ин микроба, номи ин микроб хламидия мегӯянд. ҷавоно ҳамин касал қати таваллуд шудасиянд. Бачаи ё зан мегирад, уже мардина кор намекунад, барои ки падару модар гунаҳгоранд. Аҷал ҷав мешавад, а гандум гандум. духтар нав шавҳар кардагӣ фарзанд намешавад, мебиём ман колкоскопия равон мекунам, мебинам духтарчаи нав шуд кардагӣ гарданаки бачадонаш уже эрӯ зашаи қимат ки қариб рак дуюм стадия. ҳамон ба ин хирафтан гирад миллат нест мешавад. Ина пеш касали мӯйсафедон мегуфтанд, яъне ин касал мекушад. Ин бозӣ не, мана кушт якбор. Ман чӣ мехоҳам гуфтам? Серамо як ҳамамон мемирем. Барои ҳамо як хизмат кунем. Всего лишь. Мисоли ман дамашука мегардам. Ана намурдам ку. Пули ёфтагӣ кори илмӣ инҷа бира, уҷа биё, уҷа битеҳ, иҷа битеҳ. Ин иш қилиб ҳама литсензияшо дорум, разрешениёшо дорум. Дорувом ана ҳамин хел дорувое ки чӣ хелтон бигӯм? Америка надорад. Ман Германия ба одамои тоҷик мегирам, мебарам. Ҳозир Европа дута комплекс касай намедонам чӣ хел роҳӣ кунам. Ман рафтам участвовать кардам форуми СНГ бигем Узбекистон Тошканда. Ана ягон представители фармасевт ё ин ки чӣ производителишу, чӣ создателиш дар яъни Тоҷикистон, яъни Қирғизистон нест. Худо ба шукр ки ман ҳамунҷа будуму рафтуму 300 чанд евро расход кардаму ҳамунҷа ман участвовать кардам. Дорума мондум, ҳама фактора мондум, ҳамаша ба тоҷикӣ гап занем. Ман зодаи шаҳри Душанбеам, Айшон Мансурам. Ман институт нахондам, ман дар гапзанӣ ҳунар надорум. Ки дар корбудкунӣ ҳамто надорум. Ана ҳамаша ҳайранда монондум, пестум омадам. Ана барои ҳамо бирӣ якҷоя мардума табобат кунем. Ин касал то мехӯрад, сари фарзанди набераи худтонда меояд. Ин мехоҳӣ, намехоҳӣ, ин ҳамин мешавад. Ман хонаводаи худам медонам. ҳарчӣ ки дору дорум, ба қуввати доруҳои ман авлоди ман зиндаву саломат мегарданд. Барои ҳамо нашо дарди миён. Ина шумо грижа диск мегӯед, а на самом деле ин хел касал дунёда нест. Ира як бигем европавӣ придумат карда, шумо аввало ёд гирифтед. Не, ира бинед 1100 сол пеш Абуалӣ ибни Сино чӣ гуфтааст оиди ҳамин воспаление. Шамоламиши мардона ва занона касали вазнин буда, агар сари вақт пешгирӣ карда нашавад, дар натиҷа ба номуназзамии пешоб, томан шудани пешоб, нотавонии пушти камар яъне дарди миён, касалии гурда ва ба тавлиди бемории саратон яъне рак оварда мерасонад. Ман аз сарам ҳамаш гузашт. Бо ман инҷа бисёр чизо метавонам хуш кунам. Манам кори илмӣ бурдам. Абуалӣ ибн Сино ҳеҷ камӣ надорам. Абуалӣ ибн Сино ҳамчун астроном, шоир, нависанда да этот медицинаи ман номаш тибби асри 21 вай зура медицинаи ман гарантирована. Биё барои ҳамо якҷоя кор барем, Тоҷикистону обрӯша бардорем. Мо метавонем ба як ҳамин тип вес ҳамин давлатҳои гӯем гирду атрофи худмона ҳам ҷалб кунонем, ҳам чӣ кунонем, чӣ хел гӯем. Саломатишон ҳам Тоҷикистони мо вобастагӣ гирад да. Ҳамда биёед марҳамат. Ин ҳарчӣ гап нанависед, зурӣ накунед. Ман намехонам комментарий. Нашуд зурӣ ман ду ҷанг дидам, 3 бор чун гужоҳоро дидам.
من هیچی نمیترسم. قانون در طرف من. все. остальные я плевать хотел. Давайте я جویا کار کنیم جوانو را که همه هیچیان. укол таблетка را بس کنیم. تمام. مردم شما هم همین مراجعه. بس کنیم اینقدر укол таблетка کردن. عصبینا جوانو. ای آنتیبیوتیک ایمون سیستم تا میکشه. خودش قصتی مردینه را خورزار کرده است با آنتیبیوتیک یابورا میکنه هم حجره را میکشه به فرزندی را زیاد کرده است هم مردینه را کار میبره فهمیدی؟ برای فهمیدی گفتی خودم فهمیدی مردم برای همون خیلی کل تبلیغ کار نفرمانی ایش کدوم اگه پامدی گفتم خودش کاروچی نمیدونم چند قدش من چند قد دوست میشه جاییمو در دستی خدا کار